ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардами ютуб, мардами сарбаланди тоҷик, муҳоҷиро ҳама каса хубен. Ирӯз 18 сентябри соли 2024. Юза навора бо диққат тамошо кунед, просто зури бад. Даже заминои фурӯшӣ аз душанбе роӣ карданд ки шумо ждат доштем бачаҳо азиз. Барои реклама муроҷиат кунед. Замин, хона, мошин чизе бошад дар WhatsApp 9997 захир шуроӣ кунед, рекламаш мекунед, фурӯшта мегузорем. ин рӯза навор аста хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе, аз шаҳри Бохтар, аз ноҳияи Рӯдакӣ квартиру ҳастай, аз тарафҳои Душанбе, тарафҳои бозори Меҳригон замини фурӯшӣ ҳастай, мотосикли фурӯшӣ ҳастай, хоб газели фурӯшӣ ҳастай, портер. Хулас беҳад хонаҳои арзон, квартираҳои арзон баҳри шумо. Тамошо кунед бо диққат. Анака ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ. Агар хоҳем ки наворо зиёд шава, наворои арзон хонаҳо, замино бисёр шава, фақат бачаҳо дастгирӣ кунед, лайкотона монед, дар канал подписатсия кунед. Мо дар беҳад хонаҳои арзон рӯй мекунанд, успеҳка мегирем. Дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим бошад, дар WhatsApp акай дале муроҷиат кунед. Дар байни 10 рӯз шумо дар билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд, коршон онлайн. Шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта рӯй мекунед. Коршон қонунӣ, ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. Акай далер дар хизмати шумо 24 соат. Ина аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ бачакбо. Ина марамат аз номи канали мо Саудо ТВ ва акай далер муроҷиат кунед дӯстони азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акай Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марамат занг зада бортон равон кунед. Ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад дӯстони азиз. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки шаҳри Бохтарда қарор дорад. ҷамоати Заргар тарафи Камсамолда қарор доштааст. 12 сотих масоҳат, беҳад масоҳати калон, 5 дар хона, нархаш 180 000 сомонӣ. шаҳри Бохтар, ҷамоати Заргар тарафҳои Камсамолда будааст. хона дар 12 сотих масоҳат дорад. рақамҳои дастӣ 3210 ёки WhatsApp-шон 2011 аз номи канали Саудо ТВ занг занед дӯстон азиз. 5 дар хонаи калон, 2 дар хонаи барак боз дорад, паният дорад. хоб бо хишти хом хонара бардоштагӣ 1 сол шид мега. мақсад хонара бардоштанда. ҳуҷҷатҳо тайёрай, мақсад ҳуҷҷатҳояро тайёр кард ба номтон мегзаронанд. ина занг занед бачаҳо, аз номи канали мо арзонтон мекунам. мегзарем ба дуюмин эълони рӯза. замини фурӯшӣ. ҳамон нафарое ки аз Душанбе хоҳиш кардем замин, ана тамошо кунед. 135 000 сомон, 2 сотих масоҳат, назди бозори Меҳригон, Заҳматобод 311. 135 бо арзон мешавад. WhatsApp-шонда занг занед 8643. мега ки документ пакмент ҳамаш ҳастай. хонаи ҳамсояра документ карда гирифтагием. замини холира мақсад фурӯхтан мумкин нестай. хулас чахчах мекунем. меган худтон боз занг занед. ина аз номи канали мо маълумоти пурраша дӯстон хатона ҳисобиш бигирем. мегзарем ба сеюмин эълони рӯза. хонаи фурӯши сеюм, ноҳияи Хурусон, ҷамоати Айнӣ, деҳаи Ҷавонӣ да қарор доштааст. 3 хона 8 сотих масоҳат, 280 000 сомонӣ. аз сабабе ки ҳамин видео дароз буд бачаҳо, ма камтарак давондам. хулас худша занг мезанед, соҳибша маълумоти пурраша мегиред. ана ҳамин хонаҳо, ремонтҳои фасон, зур, шикатур, просто чӣ меган, кори краскаш мондагиай. хутун далшибо
кор мекунем. Коридор дора, деволош лои, ремонтш кардагӣ, фақат косметикаш мондагӣ. ҳами қашан мақсад бикунен созай. ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай, гирди хона маҳкам ба симин блок. соли 2020 хонара сохтан, мактаб, больница ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш ҳастай мега. Конкретни хонахар бошен, ина марамат. ноҳияи Хурусон, ҷамоати айни деҳаи ҷавонӣ. 280 та 8 сотих масоати калон, 3 хона. инами хонаҳо ина дӯстон. хитонбо оиди хона маълумоти пурраша аз соҳибаш рақамҳои дастӣ 2654 ёки WhatsApp 8257 ҳозир занг бизанен, бо маълумоти пурраша метан. лайкора монен дӯстон. дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. ҳамин рӯзо ростӣ аддуши дастгирӣ нашидестай. я 3-4 наворай ки просмотро каман, лайкотон беҳад камай. мақсад дар ҷа чия бачо? дастгирӣ зиёд шава, Саудо ТВ ҳавасманд мешава, баъри шумо лабои хел навор мекунам. лабои хел хонаҳоро мекова меёвам. мегзарем ба чорумин мототсикли фурӯшӣ. мототсикли фурӯшӣ ҳастае ки соаташ афғонӣ мега. мор дара бинен, дам бигирен. мотораш 200, нархаш 7000 сомонӣ бо муомила дора. ноҳияи Калхозобода қарор доштааст. рақамҳои дастӣ 3D ёки дасти дигари 313 метавонен ҳозир занг бизанен. ина марамат мототсиклхаро усбетия бигирен. чем скутер мегирен 3500-4000 да. ана ин мототсикла бигирен, просто бомбаги зури бад мегарда. вай скутеро давқа бачаҳо азиз, ман хеле мепурсам, мегум тона ки удавқа умваре мақсад буари нестай. вай 5-6 моҳаи мекунен, тамом уже. панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Шодоб 1, бозори Кушонёнда қарор доштааст. 3 хонаи 3/6, 1 сотих масоат, 1 веранти 12/4, нархаш 500,000 сомонӣ. 500,000 да, ана ҳамира метавонен ҳозир занг бизанен, бигиренша. рақамҳои WhatsApp ахираш 7938 ёки WhatsApp дигари 8159 ҳозир занг бизанен. ина хонара бинед, просто зури бад. мега ки пишти хонаи 1 сотихай, и аделни тараф. пеши хона 1 сотих замин дорад. боз об свет ҳамавақта ҳастай. масҷид ҳастай, стадион ҳастай. ҳуҷҷатҳо масъалааш 100%, исш проблема надора. хитонбо чахчах карда бигиренша. баъдан дар аму комментария нависен аз куҷо то чанд сума, аз кадом территория шумода хона дар кор. мо навори баъдина аз рӯи комментҳои шумо ҳаракат мекунем ки хонаҳои баъдинаро пешниҳод бикунем. навора падилиста кунен. касоне ки чизе дорен хона замин модароӣ кунен, навори баъдина рекламаш мекунем. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши фабрика, дом новостройка мега. 8 этажа. хона қарор дорад дар 8 этаж. 3 комната, 60 квадратный метр, документҳо 100% мега. об свет дора 230,000 мега бо муомила дора. ина ҳамин зани бачаҳо азиз. таш ҳамаш аптекаву магазини мағозао гирдава на масҷид ҳамаш хулас ҳастай. ҷойи соз, ҷойи хуб ва кирпичи пухта хона бардоштагӣ. 230 та бо савдо дора. рақамҳои 6050 да ҳозир занг бизанен, бо маълумоти пурраша бигиренша. 3 комната хеле нархҳо бачаҳо азиз камай. хеле нархҳо камай. 200, 190, 180,000 да шумо фақат 1 комната мегирем дӯстон. яки 3 комната 230,000. хулас худотон бояд фикр куненда, ҳами якада занг бизанен, чахчах карда бигиренша. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ. мошини Hyundai Porter гурут Ярославда қарор доштааст. солаш 2007. мотораш 3.3 дизел. 1 миллионаш мега. 1 миллион рубл. хоб пушташ халаденик дорад. мисол метавонен дар фирмаҳои краснибели, баъзе фирмаҳое ки мақсадам хеле эҳтиёҷ ба ҳамин мошина дора, вайда мерем кор мекунем дӯстон азиз. беҳад мошини зур, хулас барои кор удобне. рақамҳои дастӣ 6546 ёки WhatsApp 1963 ҳозир занг бизанед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор доштааст.
дар кабин мега номерои нав давлатӣ дорам мега 3 моҳ шид 14 мондагишта. маълумоти пурраша худотон оиди ҳамин мошини дӯстон занг зад бигиренша. мегзарем ба ҳаштумин эълони рӯза. хонаи фурӯши ҳаштум 4 комната масоати 5 сотиха шаҳри Бухтар Киров 1 қарор доштааст. ватсапшон 89 14 ҳозир занг занед. срочна фурӯшӣ, ҳама шароиту 100% муҳайё шудагӣ. хоб 5 аз 12 сотих масоат лаби об банян насос ҳамаш ҳаст мега. и кондитсионер дорад. дарахтҳо ҳам ҳастанд. дару тиреза замонавӣ, гирдаш маҳкам. пеши мактаби рақами 6 қарор дорад. шаҳри Бухтар Киров 1 назди мактаби рақами 6 бо худтон дӯстон маълумоти пурраша бигирен. 272 000 будааст нархаш. хулас боз савдо мешавад. кадом хонае ки Саудо ТВ навор мекунад ва ё арзон мешаванд, аз номи канали мо гап занед, худо хоҳад боз скидкатон мекунанд. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 5 комната масоати 5 сотихаи калон, гирди хона маҳкам ба сементблок, шаҳри Бухтар Кушониён территорияда қарор дорад. хона евроремонт дӯстон 235 000 сум нархаш. 235 бо савдо дорад. рақамҳои дастишон 1141 ҳозир занг бизанед. хонаи заминӣ шаҳри Бухтар ҷамоати Сарвати Истиқлол деҳаи Куган Гуло будааст. ноҳияи Кушониёнда қарор доштааст. худтон бо дӯстон метавонед маълумоти пурраша ҳозир занг зада бигирен. баъд дар ҳамун таги комментария нависен ки ҳамин наворҳо шумо дар чӣ хелай хонаҳо арзон буданд, хонаҳо қимат буданд, маъқули дилтон шид нашид. хоб баъдан ягон хонае ки ба таби дил наёфтен, навори баъдинаи Саудо ТВ дар хизмати шумо. бо тамошо кунед, худо хоҳад мақсад ноумед нашед. мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ деэтажа 3 комната масоати беҳад калони 7 сотиха шаҳри Душанбе ноҳияи Шоҳмансур. рости ҳамин навори ирӯза фақат аз Душанбе бисёр шид. хости подписчикҳо буд, ба ҳамин хотир аз Душанбе зиёдтар навор кардем. бо аз Душанбе зиёдтар рӯймон кардам. хонаи фурӯшӣ ноҳияи Рӯдакӣ будааст. ноҳияи Шоҳмансур ҳамин тараф бошта. хулас инҷа ҳам хеле маълумот дидиям. 9 километр боло. хоб 3 сотихаҳо мақсад. инҷа масоатш 7 сотихай. 2 подвал сохтмон ба анҷом нарасидагии аҳолӣ инамиқа кардиянша. свети шаҳрӣ ҳастай. канечкаи автобусои 37 ҳастай мега. 850 метр раҳ барои канечка ҳаминқадр дурад дӯстон. маълумоти пурра занг занед. фақат беҳуда нороҳат накунед дӯстон азиз. навори Саудо ТВ тамом шид. чизе барои фурӯш дошта бошед, агар дар ҳамин рақамҳои ватсап ахириш 99 97 рӯй кунед, навори баъдина худо хоҳад рекламаш мекунед, фурӯшта мегзорем. ҳама каса аддушӣ подписатсия мекунем, поделитсия мекунем, лайкҳои беплан мемонемда. хулас дӯстон, боқӣ дар амони худо. чизе ёфтем баҳри шумо навораш кардем. хулас чизе боша рӯй кунем, навори баъдина бо рекламаш мекунем. зиндаву сарбаланд бошед то навори баъдина.